салом ба ҳама ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. дар ин навор якчанд мошинои беҳтаринро аз мошинбозори Душанбе омода кардам ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонам. дастгирӣ аз тарафи шумо фақат дар канали мо обуна шавен, лайкҳои худатон дар видео дариқ надорен. ҳама рӯза мо кӯшиш мекунем ки сари вақт мошинои гуфтагии шуморо барои шумо пешкаш бигардонем. раҳмат ки бо мо ҳастен ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. бо алиф соҳиби мошини нав шавед. пулашро бошад то 5 сол ба ҳузур пардохт намоед. солона ҳамагӣ 16% бо доллар. муфассал дар сайти afta.alif.tg ё ба рақами 900 занг занед. мотор шуду 4 та баллони нав. як сола уҷа таъиновка. номерош бародаро падаркаҳанд. бозан салонша сёмка мекунед. нархш бародаро 120,000 бо муомила дора. на салонаш шихолои хуб задагиянд. дар салонша ози бойна пеш сёмкаш накунед. на бародаро чихек даст даем. мошинша состоянии вагона. Mercedes Benz солиш 97 сол. моторш 1.8, 4 та баллони нав. мошин газу бензин. як сола ҳуҷҷат таъиновка. боз салон шайна сиёнка мекунем бинед. бародаро ина салонаш чихолои хуб задагиянд. чихел ки даст додаем. кондиционерш кор мекуна. коробкаш автоматика ҳай. 4 та дар электропакет. нарх чанд қаяка? 80,000 бо муомила дора. номеротон чанд ака? номерошо 93 411 41 83 метонед занг занед бо муомила кунед. ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. инҷо чихеле ки шумо дида истодед магазини авто аксессуари канали Автолайф кушода шидагиҳай бародаро. тамоми молҳои ороиширо ай мошиниро дорем. чихолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошинда бигем ҳастай. лампочкаи ксенон, дигар чизое ки мошинро яъне базеб мекунанд ҳастай. ҳатто даставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд. шумо метавонед даставка кунед ва даставка барои шуморо беплай. хулоса номерои ма дар рӯи экран мешавад. метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. боз як магазинашро сёмка мекунед. метавонед чихолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. Hyundai Elantra солиш 2012 сол. моторш 616, 4 та баллони нав. як сола ҳуҷҷат таъиновка. бензини холӣ. навози салонша сиёнка мекунем бинед.
салонаш хеле даст додаем. Чиқар даст додаем ва дора ҳам салон люкс. Даро электропакет. Чиқар даст додаем ҳар чор дар электропакетан. Кондиционерш кор мекуна. Коробкаш автоматикаи мультирул дора. Мошин состоянии вагона. Нархш чанд ака? нархш 100,000 бо муомила дора. ин мошина бо шумо метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед. номеротон чанд ака? 918 918 40 30 40 89 метавонед занг занед бо муомила кунед. Асради солиш 2002 сол. Соли чанд? Состояние вагон. 4 та балони нав, моторш 1.6 газу бензин, 1 сола ҳуҷҷат дора. Нози. Салонша сиёмка мекунем бине. Чиқар даст додаем на салонаш. Чехолҳои хуб задагия дар салон. Чиқар даст додаем дута дари пеш электропакетан, мультирул дора. Кондиционерш кор мекунад, монитор задни камера, коробка, механика ҳай. нархш чанд ака? 70,000 бо муомила дора. мошина бо шумо метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед. номеротон чанд ака? номерошон 908 00 77 58 метавонед занг занед бо муомила кунед. Opel Astra солиш 2000, мотор 1.8, 4 та балони нав, мошин газу бензин, состояние вагон. 1 сола ҳуҷҷат дора. Дарош қулфан ака? О, вишон ака ҷона дрон шасиён катна. На салонаш. Чехолҳои хуб задагиянд дар салон. Чиқар ки дидаст додаем дута дари пеш электропакет ҳай. Кондиционерш кор мекунад, коробкаш механика ҳай. Монитор задни камера ҳама кор мекунад. нархш ака чанд ҳай? 50,000 бо муомила дора. ин мошина бо шумо метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед. номеротон чанд ака? 907 10 00 68 метавонед занг занед бо муомила кунед. Mercedes Benz солиш 94 сол, моторш 1.8 газу бензин, 4 та балони нав, 1 сола ҳуҷҷат. мошин состояние вагон. оз на салонша сиёмка мекунем бинед.
чемоданош чихолҳои хуб задагияд. чихелкилаш додаем, коробкаш механика ҳай, кондитсионерш кор мекунад. Дута дари пеш электропакет ҳай. нархш бародаро 45000 ай, бо муомила дора. шумо ин мошина бо метавонед тариқи Алиф кредит харидорӣ намоед. номеротон чанд ака? 907 28 99 00 метавонед зан занед бо акада муомила кунед. салом дӯстон, барои хариди мошин маблағ намерасад? мошини дӯстдоштаатонро бо Алиф ҳозир бихареду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. солона ҳамагӣ бо доллар 16% бо сомонӣ 32%. пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, премия, яъне рақами мушаххаси андозкоранда ва ҳуҷҷати дар бобати 3 моҳи охир лозим аст. агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳдонома бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. муфассал дар сайти avto.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед.